сехонагаи фурӯшии арзон ки 5 та треза дорад дар 7 ошонаи мана ҳамин бинои истиқоматии навастройка ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, дар маркази шаҳри ваҳдат инҷо чорраҳаи файзобод аз дасти чап беморхонаи марказӣ, аз дасти рост бозори марказӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. дар бино лифт кор мекунад. дӯстони азиз, ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. хона коробка мебошад. дӯстони азиз, стяжкаи пол, шкатур кардагӣ, электрикӣ кардагӣ, якум, дуюм, сеюм ҳуҷра, ошхона ва аз ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом. сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 93 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад. дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчанда мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорҳо, беморхона ва ғайра дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад ҳамагӣ 540 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.